калон шида 1 соат шид. Примерно 1 соат шидага ҳама рӯста раҳо тарафи кӯйбешам исӯ ҳама ҷо маҳкама инаи пешход переход ҳама ҷо ки гузашта омадисам срочно да и пробкаи калон шида 1 соат зиёд мешавам оли пробка. ҷон ҳичка надорамад ку срочно нестим ҳичка надорамад. Салом алайкум бор дига о як кас дорамад. Салом алайкум. Соат чанд рӯзи 6 ҷо 4 вақти кӯра. салом ба ҳамун 4 нафар бародаре ки 5 нафар дуромадед. ятаи лайк монед 6 ташид. ятаи лайк монед бародаро. ҳоҷи маҳмудов чо када ка ҳичи нея кайнами пеш хона да пробка жда шакаршо ҷанҷ хеле лайк ҳамон ҳамсинфут салом мега. На ҳамсинфута шинохтӣ ай ютуб медорида камкам. Я дона лайк бародаро 7 нафар дар сайтем я дона лайк. Чиқим лайка лайк шапак не поверчи надорям повербан. ора берун акнун рафтани буд сайдбекшон рафта бошад. Салом хуҷон чӣ гап доред дига дарӯяли ҳоҷи маҳмудов. Салом алайкум ака бахшиши эфирмон часпед уялда пробка якним соат шид ва фикрам пробка шидан шад. гап нест ака саат насиб бошад ака шариҷон сёмка мекунем худо розӣ бошад. уялда пробка ганда 1 соат шида фикрам кам ҳуш деса. Бояд то хеле расшида бошад пробка. пеши дари заводи калон дид дари калониш якумангиш ай тараф мебали 7 нафар анҷа бародарои ҳама деҳтиромона хоҳиш ятаи лайк монед ами видеои мо паҳн шава якқа просмотра я дастгирӣ кунед. 8 нафар салом ва алайкум салом. имода занг назан ҳамин ҷо гап зан шаҳршо ина ки акрамам кор кард.
Гайда чӣ гапа дига машина пробка. Бахши шефили мо часпид бурдим бораш. Занг гуфта занг. Чо кадака? Пробка дор. Бая боло брам. Хони Авсифм расам бред рафтем. Ба хони Авсифм рафтам. Рафтем. Торай бани сара мерам баъд аз шикомбе. Чӣ мегӯяд шаҳво сози саҳар я серкачора сиёкако. Серкачора такчора сиёкако. Италояй. Эй Абубакр, Италояй, куҷо мери ита? Вой, КамАЗи так гузашта накафида? Накафид ба. Ина пробкара нигах мед. Я дахбалш. Як ним соат шида? Чӣ, уҷа? Чуқур кунам. Се нафар ҳаминҷо омад. Аксарнам пробка бардоро, пробка. Талай зинда бошад. Як соат зиёд мешаванд пробка дар нангашта намҷа чӣ ба фикрмак кран ва чизе фуғарасана он пробка кадага. Як соат зиёд кафидаҷа вақт. Омаса. Чӣ гапа пробка? Шнамодай вақт. Асос кадам буза запс кадаем нас иру запс кадаем пол як ним соат бори запс кадагем буза як ним соат бори запс кадем насиб боша акю мегабайт монда мераса мегабайт дорем ида камтара кад ҳам моҳонаша пайваст кунам мумкин мешава ё пагаҳа моҳонаро пайваст мекунам пол мепартам шумо моҳонаи интернета пайваст кунем шаво баъд дар соати 12 шаво сум мегзаранда саати осон мешава безлимит мешава баъд соати 12.
кун. Боз интернети безлимитка доштум, ака тамом шуда гаймо озем мегабайт катем, мегабайтҳо камау видеош, ҳар як видеош где-то 1 гигабайт шидагайда, 1000 мегабайт зиёд шидагай. Як видеои запис кардагим рамчира дискашака. Где 10 та запис кардагим, 10 видео 8 минута, 9 минута то 12 минута, таш 19 минута чӣ буд намедонам, наташамид 19 минут запис кардагим. Мегафон сим-карташ бепулай пакет пайваст мекунӣ, пакети мисол ай 50 сум то сар мешавад. Чие бози мегафон сус шидагай, билайн соза Z мобил ҳами зур шидагай уялида. Намун ҷое ки болои Гулистоне ки рафтем, ҳамунҷо зур шидагай, чорҷи кор кардесавад. Заряд телефона мехӯра гуфтар, ба ман интернет ма кушта будам. Чорҷи кор кардесавад, ҳамунҷо эфир кардагим, эфира куштагам. Ра я тарафша кондисиян, тарафи завода кондисиян, ҳамунҷо я мошин оварда чизе холӣ кардан. Ба фикрам ҳамун сабаб пробка. Уже на ҳуш десай, кам ҳуш десай, не ки бо мерам пеш торговый центр майда, ҳамунҷо бо пробка мешавад. ҷо қакандаги нестам, онҷо мера бо пробка мешавад. барои гап задан мегафон лайв карданаш мумкин даям 39 сум ё 20 сум ам хеле партои 29 сомону 70 дирам. ҳама арзонуш ҳамо ай ба фикрам барои гап задан, пони рост барои гап задан мешавад. ҳамо агар пайваст кунанд мегафона, ҳамун қай 99 дирама мешавад дар рӯзуш. ина хайрат иҷа ҳушида уяли дар куҷо мебошад? уяли дар вилояти Хатлон, ноҳияи Хуросон, тарафи шаҳри Қирған рафтан, Бохтар, шаҳри Бохтар, ҳозира Бохтар номшо монаган, ҳам тараф рафтанда уялияй. Салом алейкум, шукрона, Аллоҳ хубе, майда. Ин пробка буд уялида. ҳад 2 соат кашид ба фикрам. 2 соат кашидагар. барои ки ҳоли автобус нашиштагӣ буд, омадем ай бузкашак пробка дамонде. пиёда рафтем хона. бо омадем ина бо тарафи паворот омадесам, инҷа бо бозам пробка, нигар ҳуштагӣ нест. раҳмат, саломат бош ака, зинда бошӣ. салом алейкум, хубе тинҷи? ва алейкум салом, шукрона, Аллоҳ хубем, тинҷи мака шумо сӯзбе тинҷи кору хуба, ҳама тинҷи 9 нафар илтимос ай, ҳама кадом ки лайк мондагӣ нест, ай ятай лайк ҳабжи қинами видеода, ми эфирда. ина бо пробка бора холӣ кардесай, ҷи боис меша пробка.